ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо дар бораи янами аднатонниё камакак навор гирифта пешниҳод кунам ва ино медонед чорни принцишаи аднатоннира ҳама рангаш ҳастай. бинед нархҳои ино 3 метраш 200 сомонай, барошон 120 барошон майдаяй. набинед нархи донаш ҳам хеле оптимуш бо арзонтар мешава. ҳозир бо қиматошам нишон метиҳем, то охири видеоро тамошо кунед. қиматиёшам ҳастай, боварӣ дорум ки писандтон мегардад. анаи тарафта бошад анаи намудо ёем аднатонни блестящиёш окунед, ино блеск доранд. 3 метри ино бошад 150-170 сомон. инам ҳамхе барош 170. шумо метавонед аз ино 4 метра харид. касое ки мисол 4 метр гирифтан мехоҳа метавонед харида. ҳозир бошад ин нархҳое ки ман гуфтестам 3 метрша дар назар дора. агар 4 метр гирифте бо вайшам ҳисоб мекунам. хулас бинед блестящиё хушрӯ ҷа ҳам 150 сомона ҳам 170 сомона ҳастай. касоне ки мисол блеска нағз мебинанд аднатони блескдор метавонед ки интихоб кунед. инчунин дар ин ҷо ҳаст мокри балх чанд расветка дора. кадом намуде ки мехоҳед интихоб карда метавонед. як либосвории и мокри балх 300 сомонай. бисёр рангои хушрӯ на касоне ки дӯст медоранд. и тозаошай мокри балха не дигар рангош оз бисёртар мокри балх мекунанд барое ки вайш качестваш нақстаракай. инчунин дар инҷа ҳаст аднатонниёи митиска. аднатонниёи митискаш дӯстони азиз 300 сомона як либосаш. барошон майдаи хушрӯвош чихеле ки дидед чанд намуд нархама чанд намуд ва яҳози нишон додистам шумо да аднатоннира ҳам сеюм сорто ҳам дуюм сорто. набине дар инҷа фақат дуташ королевски бархтай 500 сомонай. дига ҳамаш анамин нархошон 300-200 ҳам хелеай. дига ҳамаш дуюм сорт чихеле ки меган. набине ино дуюм сорт сеюм сортошунай 300 сомон як либосаш. дута яке авалда буд ва ё королевски бархтан. янами бардовию савз ино королевски бархат. ане бахшиш хато кардам ва ёям дуюм сорт будан. анаи дута фиолетовию серии королевски бархтаю и тарафаш бошад 300 сомона. дар видеоам қа хушрӯ омадае ки дуюм сортам ва ранги королевски бархат тофт. хулоса ҳамахе дӯстони азиз дар кор бошад нависед, доставка дорем. хайр.